ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои даруекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои даруекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук, чорум рақами рейтинг Чарлз Оливейра зидди даҳум рақами рейтинг Рафаэл Физиев рӯзи 12 октябр дар турнири UFC Fight Night дар Бразилия ва биёед суханҳои Оливейраро оиди ин анонс гӯш мекунем. барои ман тамоман фарқ надорад ки ин муҳориба дар турнири UFC Fight Night мегузарад. Ман танҳо ки ҷангидан мехоҳам. Ман хеле шодам ки дар Бразилия баромад мекунам, чунки дер боз шуд ки ман дар ин ҷо баромад кардагӣ нестам. Ман дар назди чашмони мухлисони худ, оилаи худ меҷангам ва ин чиз ин муҳорибаро махсус мекунад. Ман хеле шодам ва мотиватсияи калон ва кори зиёд дорам. Росташро мегӯям, Физиев ҷангвари сахт аст. Ӯ хуб ҳаракат мекунад, зарбазании хуб дорад ва ӯ аллакай бо ҷангварони машҳур ҷангида аст. Лекин дар ин муҳориба маро тамоми мардуми Бразилия дастгирӣ карда ба ман қувва мебахшанд ва ин қувваи онҳо аниқ ба ман боварӣ медиҳад, гуфтааст Оливейра. Ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра рӯзи 29 июн дар муҳориба зидди Топурия бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ва баъди чунин нокаути вазин ӯ зуд ба октагон баргаштан мехоҳад. Аз нокаут зидди Топурия то муҳориба зидди Физиев тақрибан 106 рӯз. Ба фикри шумо дӯстон, ин қарори дуруст аст ё ин ки Оливейра иштибоҳ карда истодааст? То бои ҷангори вазни сабук UFC Дэн Хукер оиди вазъияти вазни сабук ва оиди муҳорибаи унвонӣ фикрҳои худро баён кард. аз ҳама кори аҷиб ин аст ки ҳозир UFC метавонанд ки муҳорибаи унвониро ба Педи Пимблет диҳанд. агар ки онҳо ин корро кунанд, пас ин шармандагӣ мешавад. Педи Пимблет Майкл Ченлерро шикаст дод ва баъд ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. лекин ин чиз барои ягон кас муҳим нест, чунки ҳатто агар ки ӯ чемпион шавад, камарбандро ҳимоя карда наметавонад. ҳаққонӣ гирем, агар Топурия бояд ки зидди Арман ҷангад, лекин ӯ ин корро намекунад, чунки Царукян рақиби хеле хатарнок аст. агар ки ман чемпион мебудам ва аз намоиши пулӣ фоиз мегирифтам ва агар ки ман интихоб медоштам ки зидди Царукян, Геҷи ё ин ки Пимблет ҷангам, пас ман аз ҳама рақиби вазнинро интихоб мекардам. лекин агар ки Топурия бо ақл бошад, Педиро интихоб мекунад, барое ки дар муҳориба зидди Пимблет ӯ пули калон кор мекунад, чунки байни онҳо душманӣ аст, пули бисёр ва рақиби суст, гуфтааст Хукер. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки то ҳол маълум нест ки довталаби навбатӣ барои камарбанди Илия Топурия кӣ мешавад. чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси эълон карда гуфт ки дар муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев ҳамаро ҳайрон мекунад. ман вақте ки якум маротиба дидам ки чӣ гуна Ҳамзат Чимаев меҷангад, фаҳмидам ки ӯ ҷангвари махсус аст. ман ягон вақт ба ӯ баҳои кам додагӣ нестам. ба назари ман ӯ дар ҳақиқат сахт аст, чӣ гуна ки ҳама фикр мекунанд. Чимаев бениҳоят ҷангвари сахт аст, лекин ман бесаброна интизори ин муҳорибаам. ин таърих мешавад. ман ба октагон мебарам ва боз тамоми дунёро ҳайрон мекунам. шумо мебинед ки чӣ гуна Ҳамзат Чимаев мешиканад. дар вазни мо танҳо як ҷангвари бадвоҳима мемонад ва ин ҷангвар ман мешавам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 84 кг байни чемпион Дрикус Дуплеси ва довталаб Ҳамзат Чимаев аллакай шаби 16 ба 17 август дар турнири UFC 319 баргузор мегардад. лекин пеш аз худи муҳориба мо шуморо пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. барои ҳамин ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар бошед. то боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.